11 дарвозаи Тилобузур. Тамошобинон нигоҳ кунед. Анамин лестница кати мефроем. Ма шумо дар як мағозаи мардонара тавсия метиҳам. Ҳамин қадар борошон хушрӯ, арзон. Аксияи дона рафтестай бовар кунед. Ҳамин қадар сару либоси мардона арзон шудагай. Ҳам сифатҳои хуб доранд, ҳам нархҳои дастрас. Марҳамат, биёен. Ина нигоҳ кунед. Иҷада ҳам теннискоҳо ҳастай, футболко, бруко, хулас кадомеша ки мегирен 50-60 сомон, 100 сомон. Брукои фасон, шортико ҳастай 30 сомон. Хулас интихоб хеле ва хеле зиёдай. Ино ҳамаш нархи донашай. Касоне ки опто мегиранд, ино боз ҳам арзонтар мешаванд. Марҳамат, муроҷиат кунед. Маълумоти бештара аз хичон пайдо мекунед. Тамошобинон нигоҳ кунед. ҳамха футболкои фасон омада, бори новинка. Ина марҳамат, метавонед омада бо нархи дастрас харидорӣ кунед. Касоне ки имконияти омада надоранд, нависен доставкатон мекунанд. ира бинед, иша 18 фасона, иша 18 фасон. Размеро ҳамаш аста. Кадом намуди футболкае ки дидестен ку ҳамҷа 50 сомонай. Кадом намудча мегирен, ина марҳамат, размер доранд. 50 сомон. Иқа интихоб васея. ира бинед, аҷоибот беҳадам интихобшон васея. бори худчонай дасти аввалай. Барои опто мегирем бо арзон мешавад. Касе опто мегире, ино бо арзонтар мешавад. Марҳамат, нигоҳ кунед чӣ фасонай. Сифатошон дам гап нест. Чӣ стиле дар корайтона. Марҳамат, рақамо ҳаст, муроҷиат кунед. бо маълумоти бештара аз худчон пайдо мекунед. Мана футболкачаако ҳамаш аз ҳамин падрасков размер сар карда то мардои калона ҳаста. асосан мардона асосан мардона будай размеро. хулоса 50 сомоне. асос оптовияи нархошон. ва ира бинед, донаям метиена, донада 50 сомон. дидена, ина пад бренд. касе оптови мегиранд, нависен, ино ҳамаш арзон мешава. дидена, аз ҳар як моделе ки дидестен чандтаи расветка дора. ассортиментшон хеле ва хеле зиёдай. боз дигари вайшам нишон метиҳам. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 11 дарвоза. духтаро 11 дарвоза ворид нагаштам. хеле синсай ман саршавиро нишон дода будам. ина марҳамат, биёен дуюм одам мешада. мана 11 дарвозаро диден. анам херос мебиён дуюм магазин. ҳама намудуш ҳастай. иқаи тенниско фасонай тамошобиноиро бинен. бо нархошон ку нархҳои беҳтарин. ҳама намуди тенниское ки 100-120 сомонай ку ин нуқтаи савдода 60 сомонай бовар мекунен. беҳад сифатҳои хуб дора. бори гуанҷоай. ина аднатонишам ҳастай. полоскадоршам аст. хулас чанд модел дора. кадомеша бигирен 60 сомон. сифатҳои беҳтаринаш, моделҳои беҳад хушрӯ. аз ҳар як намуде дидестен ку чандтаи расветка дора. ино оптовиам доранд. марҳамат, хоҳен оптови, хоҳен мисол нависен, доставкатон мекунанд. донаям ҳаст. дона 60 сомон, оптови бо арзон мешава. интихоба як бора как бинен. анами футболко ҳамаш 50 сомонай. тенниско бошад 60 сомон. ира бинен, иша 18 фасон, иша 18 фасон. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 11 дарвоза, нулевой қатор. ина нигоҳ кунед, 11 дарвоза ки ворид нагашта лестница мешава. ина дуюм одам. биёед. тамоми намуди брижаҳои тобистона бо нархи дастрас. иҷада шим брижаям ҳастай, брижаҳои почакушодам аст, ускишам аст, хулас манжетдоршам аст. кадомеша мегирен, баъзе ино 160-170 сомонай. лекин ин нуқтаи савдода кадомеша гирен ҳамагӣ 100 сомонай. халадокшам аста. тамоми моделош аст. касе ки оптови мегира ку боз ҳам арзонтар мешава. марҳамат, ва иёра бинен, қа хушрӯвай. иё тонки ҷинсана. марҳамат, касседа дар курай ҳамагӣ 100 сомон. биёен, размеро ҳаст. барои савдоям метонен гирен. оптовиш бо арзонай. барои худтонам гирен на беҳтарин варианто бо нархи дастрас. бо футболкошона намеген. тенниское ки дидестен ку ҳама 60 сомон. футболко бошад 50 сомонай. оптовиш арзонтар мешава. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 11 дарвоза мешава. ҳозимаш мода нишон тимда 11 дарвоза надромада. тамошобино, ина лестницаяй. роста ки биёен дуюм магазинай. ози нуқтаи савдошонам биненда. интихоб чихе зиёдай. хулоса брижа мегирен, футболка мегирен, тенниска мегирен. хулас тамоми моделҳо ҳастай. ина тамошобино, шортик дар корай, бирмуда дар корай, аднатонишам ҳаст. ина гулдорошам аст. кадом моделе мегирен, акция рафтестай, бори гуанҷу 30 сомон. беҳтарин нарх. марҳамат, иҷада инчунин на танҳо шортик, балки нигоҳ кунеда чихе либосакҳои фасон бисёрай. футболкои фасони хушрӯ. баъдана ино ҳаст ку комплект
80 сомона фасонайно бори гуанҷу аяям сифати хуби хубуш бори гуанҷу марҳамат 80 сомон на каседа даркор шортико 30 сомон и 80 сомон футболко 50 сомон тенниско 60 сомон хулас арзони арзон бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза ворид нагашта лестница мешава ростаки биёен анами нуқтаи савдо анами намуд формора барои футбол бисёр мепурсиданд тамошобино ина барои мардҳои калон размерҳои калон марҳамат чанд намудуш ҳастай як нуқтаи савдо даст бовар кунен ҳамино 150 сомона формае лекин акция рафтестай 80 сомон озик шодагишам нишонтон метавонад каседа дар корай метавонен интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен инак шодагиша бинен шортикошам майкошам хушрӯбай бозори Корвон сифати беҳтариншай бори гуанҷу бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза ворид нагашта лестница мешавад диден дуюм магазин ҳама намуди анами формора меёбен иҷода инчунин дигар намуд футболка бруко ҳастай хулас ози акция рафтестай тамоми борошона арзон кардаган шортикора хушругиша диден 30 сомонай бовар мекунен рақамо аст ранҷикашон отметид мекунем бидроен подписаться кунен касе имконияти омадан надоранд нависен доставкатон мекунанд